Салом алейкум, подписчиков. ма ба шумо зидди программаро пешниҳод мекунем, ки ба шумо зарура Wi-Fi вузло мекунад. Короче, меравем ба Play Market медарӯем. дар он ҷо дар поиски он Wi-Fi менависем ва мебарорад. Wi-Fi вардем. дар тори ҳамон зер мекунем ва мебарорад программаи мехостагиамонро. Баъд шумо хама аз баски скачат кардагим, хай шумо скачат мекунед, ози ма даиҷа открит мекунем, шумо дар чихе взламат карданашам мефаҳмонум. вақте дуромаден Wi-Fi гирё мекунед, ози ки аз сабабе ки Wi-Fi нест дар гирди атрофи ма, ба ози ма ба мобилни точка доступаи дига телефон шумо дар нишон медиҳем чихе взламат кардан дар кора. он поис метӣ на бировардаи мобилни точка доступаи. баъд ключит мекунӣ, выход с помощью VPS мекунӣ. подобрать пин мекунӣ. перебрать все мекунӣ. агар рудправа дошта бошӣ метод справа мекунӣ, надошта бошӣ без права мекунӣ. баъд дад мекунӣ. ҳамин 12 маротиба мешавад ва автоматически коди Wi-Fi ҳуй мешавад. вот дигин программа ин ҳаст, ки инро то аз Play Market скачат кардан мумкин аст. ма медароем ба Play Market, дар поиски он менависем ки Android Dapper. баъди паш мекунем ва мебарорад. нами якумангиш Android Dapper ҳамон аст. ва шумо скачат мекунем, аз сабаби ки скачат кардагим скачат карда намекунам. баъд медроед дар Android Dapper медрои жда мекунем, хай согласение принят мекунӣ. баъд поис метӣ чандта Wi-Fi ҳаст мебурора. баъд поправить мекунӣ, кабутаке ҳаст меҷиқӣ, баъд стандартни мекунӣ, баъд поис дамер. ин ҳам то 12 маротиба 10 маротиба меравад ва автоматически коди любой Wi-Fi взламат мекунад. раҳмат барои диққататон. бо ягон афғони нашод телефон ё ягон чишед бо шуморо пешниҳод мекунам.